Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу таҳсият ҳастен. Духтаро, имрӯза влога мо сар мекунем. Имрӯза влоги мо аз кухонӣ боз ҳам сар меша. Иҷа ман барои Эмомалиҷон гӯшти мирға сирх кардистам. И гӯшти мирғи тайёрай, аз магазин харидагӣ. Ман худам тайёр кардагӣ нестам ира. Духтаро, и гӯшти мирға мешавад ки хумонам дар хона тайёр кунем. Дар Макдоналдс бисёр мефурӯшанд. Эмомалиҷони ма беҳад ҳамира дӯст медорад. Мешавад ки гӯшти мирғи бестуғона мегирен, приправа мезанен, чоркунҷа реза мекунен бо хости дили худон, майда ё ин ки калонтар. Баъд дар тухм тар мекунен. Баъде ки дар тухм ки тар ки карден, бо сухарӣ якҷоя мекунен гӯшта. Баъд дар равған бо ҳамин тарз духтаро ҳарди тарафша камтар сирх мекунем, мегирем. Тез тайёр меша, ҳам осон ай. Эмомалиҷони ма бениҳоят дӯст медорад хӯрданша. Баъд хрустияш меояд, дарунаш мулоимак меояд. ҳатман духтаро тайёр кунем. имрӯз духтаро бинед ки дар мо чӣ хебода ҳавои хушрӯай. Намеги ки зимистон ай ё ин ки зимистон аллакай сар шудагиай, зимистон даромадагиай. Бинед ки чӣ на барф ай, на борон ай. Дамо фақат ду бор барф борид, тамом. Ҳамуро ҳам камтарак борид, тез об шид, рафт. Бинед ки чӣ хебода ҳаво дамо хушрӯай духтаро. Дар тарафҳои шумо ба фикрам ки барф ай. Бисёре аз шуморо влоготонро тамошо мекунам. Барф ай. Манро мехоҳам ки барф боша. Қати кӯдако бирои я барфбозӣ, барфшапа кунӣ. Не ки афсӯс ки барф нест ай. Зимистон ба барф хушрӯай. Хай ждат кардистем ки яке мебора. Имрӯза влог духтаро бо ман бошед. Духтаро, ман иҷа краска гирифтам барои милирование кардан. Хостам ки дар хона мӯҳи сарма милирование кунам. Ман краскаи сиёҳ истифода бурдагиам барои сарам. Фақат краскаи сиёҳ мекардам. Ҳамуда аввал духтаро хостем ки милирование кунен ё ки аввал ягон хел светои светли кунен, рӯшан кунен. Аввал бояд ҳатман, агар сартон мӯҳи сартон краска дошта боша, бояд ҳатман аввал смивка кунен мӯҳи сартона, краскаша биравонен. Баъде ки краскара чи мӯҳи сартона краскаша ки равонден, баъд чӣ мекунен? Дига краскара истифода мебарен. Бисёри айхмон бошад, чӣ мекунанд? Ҳамхел краскаҳошон мондагӣ мехоҳанд ки ягон свети рӯшан кунанд. Вай света мисол шоколадни, ягон хел светои камтар рӯшантар, сирх намегирад, мӯҳи сар намеқапад, барои чӣ ки вай краскаи сиёҳ дорад. Бароям духтаро ман аввал эстел гирифтам, эмулсия барои краскаи ки дар сартон ҳаста вай меравона. Аввал мегирӣ, ира чӣ кор мекунӣ духтаро? И сета дора, ман дуташа истифода мебарам. барои ҳамон духтарои гуфтам фаҳмонам ки намедонанд, дуташа якҷоя мекунӣ. Дар мӯҳи сарат меша ки тар накарда, нашута сарта. Дар мӯҳи сарат меша ки 20 минут мести. Ягон пакета, ягон салафанай маҳкам мекунӣ, гарм да беста. 20 минут мӯҳи сар да меқапи места. Баъд ба ягон сачоқи, ягон полотенцаи бедар курида қати тоза мекунӣ. Ҳамхел мӯҳи сартона меша ки тоза мекунӣ, барои чӣ ки бӯи безеб дорад. Баъди 20 минут ки тоза ки кардем, бо як бори дига бо такрор мекунем. Ҳамхел краскаҳое ки дар сари шумо будагия, ҳамон краскаҳоро ҳамаша тоза карда мебурорад. Баъд ира ман истифода мебарам духтаро. Якташ барои ҳамое ки агар хоҳем ки фаҳмидан ки ҳатман ами краскаи мӯҳи сари шуморо равонда ё ки не. Аи камтари дига дар мӯҳи сартон мешакен, местен. Агар ки мӯҳи сартон ҳолиам краска дошта боша, сиёҳ мешавад. Маълум мешавад ки бу кардан дар кора. Барои ҳамин ман дуташа истифода мебарам. Тамом духтаро. Баъде ки ира ман истифода бурдам духтаро краскаи дар сарам будагира сиёҳай меравонам. Вақте ки рафт ҳамаш, баъд чӣ мекунам?
хеле шапочка гирифтагим барои милирвини. хеле шапкаи одноразове гирифтагим бо ҳастаи ҳамира резиниш хеле гирифтагим духтаро. айҷа ба курчок да мӯҳи сар да сартон ира мекунен. шапкаро да сартон маҳкам мекунен. оли бо нишон метиём маҳкам мекунен духтаро. баъд ба курчок дора диден курчокш қати. баъд ана мехе када мебуроре ай анами шикофиё ира шикоф мекунен духтаро. инехе диден мӯҳи сартона ҳар яташа мебуроре. баъди ки буроварден баъд даиҷа ма порошок гирифтагим. порошок барои зард кардани мӯҳи сар. бисёре айхмон занакора ма дидагим дар тоҷикистон ки салонам бираванд милирвини мекунанд шуна мӯҳи саршона зард мекунанд ба порошоки обични. баъд оксид якҷоя мекунем. оксид якҷоя мекунам қати порошок милирвинида. баъди ки вая ки карден духтаро ҳатман бисёре айхмон намедонанд танирвини меган барои ҳамун зарди мӯҳи шуморо гирифтан чихе чиркин метова безеб метова марам аввал намедонистам. фақат дамихе милирвини мекунам ба порошок тамом. баъди вай танирвини намекунанд. анамхе специально ҷои профессионални ҳаст чизода парикмахерода барои ами салоно истифода мебаранд танирвини краска. ҳатман баъде ки порошок истифода бурден духтаро ҳатман танирвини кунен мӯҳи сартона. барои чӣ ки ҳамун зарди мӯҳи сартона ин мешува мегира светш тамоман дига хел мешава хушрӯ метова ҳам тоза метова. барои ҳам духтаро ҳатман аи истифода барен. ҳозир ман нишон метиҳам ки шапкара да манекенам нишон метиҳам чихе ма дастсаром мекунаму чихе истифода мебарам. ба фикрам ки духтаро фаҳмонда тонистам. каме ҳам боша фаҳмен духтаро. ма як хмам дар тоҷикистон мӯҳи сар ма милирвини карда буданд. фақат порошок истифода бурда буданд. порошоки чи инемхе порошоки обични қати оксид истифода бурданд тамом. баъди ки хона рафтам дидам заб зардай ҳада тамоман танирвини ягон чи кадаги нестанд. даже ҳозирам мепирсанд шуна меган мо намекунем танирвини. а дар Россия мекунанд. ҷои салонш буре ҷои профессионали ҳатман мекунанд. барои ҳам духтаро ҳатман ира истифода барен. мӯҳи сартона ки зард када ира истифода бари баъди вай. духтаро мегирем шапочкара намхе мекашед дар мӯҳи сартон ҳамаша қафо мекунем. баъд маҳкам мекунем ба таи фуктон ден духтаро намихе. вақте ки маҳкам ки кардем ба курчокуш амхе мӯҳи сара мебурорем. диден духтаро амхе мӯҳи сара мебуроре ҳамаша амхе мебуроре. амхе духтаро мӯҳи сара мебурорем. баъд порошока мекунем қати оксид якҷоя мекунем мешакен. баъд маҳкам мекунем ба ягон хел клёнкаҳа ки ягон салафана ягон чае ки гарм бестад. баъде ки оксида карден 50 минут местед духтаро. худаш 20 минута агар порошока бишакед сартон беста то ҳамаша шикадана. баъди вай бо 50 минути дига местен қариб 1 саат местен ки зард шава. баъде ки зард кишид мерен мешӯенша. баъди вай чӣ мекунем танирвини мекунем духтаро. ҳатман танирвини аёто набуроред. касе ки мехоҳад мӯҳи сарша светли куна ягон свети рӯшан куна духтаро аввал шумо порошока қати оксид истифода мебаред. баъди вай ҳатман ҳамин краскае ки гуфтум барои танирвини ҷои профессионални парикмахеро мерем мепурсем ки мадам хи дар кора метиҳантунам кадом светиш ки фора. намехи духтаро ҳаме ҳам буд. ба фикрам ки барои шумо фаҳмондум. бароям духтарое ки намедонам дар хонарам агар хоҳем хутон мекунем да духтарои ҷа манекени ман муш ма прическа кадаги будам. яки ҳавасам куна прическа мекунам. вале ма шона накада будам ша бешаки чӣ боша ба ихе чӣ намешавад дард намешавад. намехе духтаро ҳамира полниси ҳамаша ай тараф мебурорен бо ай тараф мебурорен ай боло ай пара. намехе духтаро бо фикрои худона нависем ки
ки шумо чӣ краска мекунед? Медонистен дами бора? Намедонистен? Фикрҳои худтона нависен духтаро. духтаро аллакай мода бегаҳ шидагай чихе рӯзо калтаҳай медонен шумо худтонам. иҷа барои бегаҳ хостам барои кӯдако камтар питса тайёр кунам. камтар оби шира гарм рехтам. як қошиқ дрожжа меандозам. як қошиқ дрожжаро меандозам ва як қошиқчаи дига шакар якҷоя мекунем. ҳамаша якҷоя мекунем духтаро. баъд болоша мепӯшонам. ягон минут места барои чӣ ки дрожжамон каме ҳам боша дам куна. мемонам дам мегира. дрожжамон камтар эсо дам гирифт духтаро. як дона тухм ҳамроҳ мекунам. як дона тухм ки ҳамроҳ ки кардам, 2 қошиқи калон равғани маска ма ҳамроҳ кардам. бо равғани маска хамира бениҳоят мулоим мекуна, хушрӯ мекуна. баъд 1 стакан шир рехтам. як қошиқи дига намак ҳамроҳ мекунем. як қошиқчаи дига ҳамаша якҷоя мекунем. орд меандозем. орд меандозем, хамирмонро мешӯрем духтаро. хамири мо бояд на сахти бад боша, на мулоими бад боша духтаро. хамирмонро намихе духтаро тайёр кардем. камтар тоб метиҳем ки хамири мо аз даст канда шава. баъд мемонем 20 минут, ним саат дар ягон ҷои гарм хамирмон барасад. духтаро хамири ма расид. ҳозир боша ростиш мекунам. хамири ма расид. ҳозир ростиш мекунам. кулаш мекунем дар иҷа. ман хостам ки дар иҷа золома рост кунам монам. бо дидам ки хамирим беҳад мулоими бад гуфтам як бора дар лист чӣ мекунам. мемонам шона. қай мекунам. қай мемонам шона. баъд тинакшон мекунам. камтар рӯ мегира. мемонам камтар рӯ мегира. то и рӯ гирифтанама чӣ мекунам. калбасаву сира, агар шава помидорам якҷоя мекунам. кӯдакои мане ки помидор намехӯранд. ҳамаша тайёр мекунам духтаро. духтаро хамирои ман рӯ гирифт. иҷа ман сира, калбасара намехе реза кардам. майда реза кардам. помидор камтара гирифтам барои чӣ ки ман худам да мекунам, тамом кӯдакода намекунам. сира тёрка гузарондам. ба кетчуп истифода мебарам. агар шумо хоҳем томата камтар об мерезед, томат истифода мебарем. боз духтаро ман ира тинук мекунам, дар болошон мемонам.
питсомона ҳамашонро тайёр кардем. Дар тафтон дар ҳарорати 180-200 дараҷа гармӣ 15-20 минута питсоимо тайёр мешавад. Без ҷӯш шава чиҷон гам. Баъз бе хунук шава. Хунук шава. Хунук шава майда. Тайёр шуда. Второй питсоимо тайёр шид. Аз да талерка мегирим шуна гармай. Духтаро питсоимонам хе тайёр шид. Боҳоз да духовка мондагиам ва яшон пухтестай. Эни мақаши духтаро. Ненки чихе мулоим омадагия. Беҳад мулоим омадагия. Духтаро бинем чихе мулоим омадагия. Духтаро ҳатман тайёр кунем. از بچه‌های ما میشنن میخرن. خیلی دوستانی عزیز تا ویدیوی آینده خداوند نگهبان باشه.